дар баробари соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон баҳри нигоҳдории марзу буми он ҳадафҳои асосии давлату ҳукумат ташкил ва ба фаъолият оғоз намудани қисмҳои ҳарбӣ дар минтақаҳои кишвар буд ва ҳамин мақсад 12 феврали соли 1999 таҳти рақами 1154 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ташкил намудани қисми ҳарбии 87740 ба номи Иззатулло Кӯганов интишор ёфт. бо мақсади иҷрои фармони мазкур тибқи дастури вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон аз 24 феврали соли 1999 қисми ҳарбии мазкур дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеи вилояти Хатлон созмон дода шуд. худи ҳамон сол бригада бо омодагии ҷангии нақшавӣ шурӯъ кард. соли 2000 бошад бо дастовардҳои худ дар машқҳои муштараки сипари ҷанубии иттиҳод 2000 ширкат варзида аввалин маросими тӯбпаронеро ба ҷо овард. ин боварӣ нерӯи бригадаро тақвият бахшида бо омодагии комил соли 2001 дар барҳамдиҳӣ ва несту нобуд сохтани гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ иштироки фаъолона намуда ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардидаанд. Finishing graduating from university, I voluntarily joined the armed forces of the Republic of Tajikistan, and nowadays we can see that Minister of Defense every year improve condition of military services, and as we see, this year was built new barracks with all accessories, and that all was equipped, and every day physical training carried out daily to maintain and improve and develop our physical health. And here we taught by experienced officers of our military unit, and we during my services I learned work with mortar and rocket military, and I learned the art of war by our officers. And I want to say that we soldiers of armed forces of Republic Tajikistan stand and will stand to guard over the borders of our country. бо доштани чунин маҳорати баланди ҷангӣ бригада дар чандин машқҳои муштарак иштироки фаъолона намуда аз ҷониби роҳбарияти машқҳо ва вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон баҳои баланди ҷангӣ гирифт. ҳамасола машқҳои гурӯҳию саҳроӣ ва тактикии хешро ҳайати шахсии қисми ҳарбӣ дар машқгоҳҳои Сумбула, Мумирак давом дода ба ин васила маҳорати касбии хешро ғанӣ менамуданд. дар солҳои 2010-2011 қисми ҳарбӣ дар мусобиқаҳои умумии аскарӣ байни ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сазовори ҷои аввал дар байни бригадаҳо дониста шуда соҳиби байрақи сайёри вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон гашт. қисми ҳарбии 8740 дар миёни қисмҳои ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон нуфузу эътибори хоса дошта дар тайёр намудани мутахассисони ҳирфавӣ ва гузаронидани машғулиятҳои тактикию саҳроӣ нақши созгор дорад. Тамак калашки яро худкори фардӣ буда барои боташ мафнандани қувваи зиндаи душман ва шикаст додани он дар ҷанги тамватан боисаи найзакор ва қундуқи он таъин гардидааст. Автомат калашки аз се қисми асосӣ ва 11 механизм иборат аст. аз автомат калашки пайдарпай ва яктогӣ оташ кушода мешавад. автомат калашки соли 1940 аз тарафи олими рус Михаил Тимофеевич Калашников сохта шудааст. шароити будубоши хизматчиёни ҳарбӣ дар қисми ҳарбии 8740 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеӣ рӯ ба беҳбудӣ намуда бо дастгирии бевоситаи вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон марҳила ба марҳила нек арзёбӣ гардида истодааст. барои баланд бардоштани савияи дониши ҳарбии афсарону сарбозон синфхонаҳои муҷаҳҳази таълимӣ ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир, инчунин барои баланд бардоштани эҳсоси ҳарбӣ ва тандурустӣ сарбозон майдончаҳои тактикӣ дорои имкониятҳои хуби таълим барои дарсҳои амалии тирпаронӣ муҳайё мебошад. қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон ки таърихномаи на чандон тӯлонӣ вале пур аз саҳифаҳои шуҷоату далелӣ доранд, фаъолияти худро соли 1993 дар марҳалаи ниҳоят мураккаби давлатдории навини
халқи тоҷик ҳамчун ниҳоди асосии ҳимоякунандаи сохти инсонӣ ва таъминкунандаи тамомияти арзии мамлакат оғоз карданд. мо хуб дар ёд дорем ки қисму воҳидҳои ҳарбии артиши миллӣ дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ дар кадом вазъу шароит қарор дошт. давлат ва ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодию молиявӣ барои таъсис додани қувваҳои мусаллаҳ ва бо шароити зарурӣ таъмин кардани онҳо тамоми чораҳои имконпазирро амалӣ гардонид, то ин ки артиши миллӣ ҷузъу тоғҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи тоҷикистони соҳибистиқлол ба нерӯи воқеан муосир ва ҳомии истиқлолу озодии давлати тоҷикон, сулҳу оромӣ, амнияти давлату ҷомеа ва зиндагии орому осудаи мардуми тоҷик табдил дода шаванд. дар вазъияте ки тамоми кишварҳои ҷаҳонро фаро гирифтааст, ҳар як ҷавони бо нангу ори ватанро мебояд ки ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шуда баҳри ҳифзи арзишҳои миллӣ ва ҳимояи хоки ниёгони хеш содиқона хизмати модар ватанро ба ҷо орад. мавриди зикр аст ки ҳар ҷавоне ки аз мактаби мардонагӣ сабақ мегирад, рӯҳану ҷисман обутоб ёфта ба гузаронидани мушкилиҳои зиндагӣ омода мешавад. хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавони ватандӯсту хештаншинос мояи ифтихори бузург буда боиси сарбаланду сарфароз шудан дар миёни ҷомеа мегардад.